ва диққати мухлисони созу наво. бахшида ба иди кӯдакон санаи 1 июн соати 14 ва консерти ҳофизаи хушнаво солисткаи ансамбли созию овози садои сух шеваи хушранг зади тақдир гуласал пӯлотова таҳти унвони баҳори орзу лутфан даъват менамоем. меҳмонони барнома театр студияи хандин камон, гурӯҳҳои рақси чаманоро маҳастӣ ва гулноз. телефонҳо барои иртибот 67622 92 704 03 84. дастгирии иттилоъоти телевизионҳои азия, танин, симои мустақили якум, ҷаҳоноро, АНТ, телевизиони сух, радиоҳои садои хуҷанд, замон, студияи муҳаммад, оҳангтеҷе ва сайр. марҳамат ба консерт.